ба одамони бекормонда 400 сомонӣ кӯмакпулӣ дода мешавад. ин нуқта имрӯз зимни нишасти матбуотӣ дар агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон садо дод. тавре ки масъулини агентӣ гуфтанд, кӯмакпулии иҷтимоӣ барои давраи бекорӣ аз ҷониби агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа тариқи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон пардохт шуда барои кормандони тамоми корхонаву ташкилотҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ дастрас мебошад. кӯмакпулии иҷтимоӣ барои давраи бекорӣ ба андозаи 50% маоши ҳадди аққал муайян шудааст ва қаблан 300 сомониро ташкил медод. пас аз 30% зиёд шудани музди меҳнат, маоши ҳадди аққал ба 800 сомонӣ расид ва акнун барои давраи бекорӣ 400 сомонӣ кӯмакпулии иҷтимоӣ дода мешавад. шахсоне ки аз ҷои корашон ихтисор шуданд, сарфи назар аз он ки дар корхонаҳои давлатӣ кор мекарданд ё ғайридавлатӣ, ба гирифтани кӯмакпулии иҷтимоӣ барои давраи бекорӣ дар ҳаҷми 400 сомонӣ ҳуқуқ доранд. хабару дигар матолиби ҷолиби моро дар YouTube, Facebook, Instagram, Telegram пайгирӣ намоед ва обуна шуданро фаромӯш накунед.